дар бораи ҳадафҳои сафари президенти Русия ба Душанбе тахмину назарҳо зиёд аст ва то ҳадде ки гӯё мумкин аст дар ин сафар масъалаи интиқоли қудрат дар Тоҷикистон ҳам баррасӣ шавад. ҳамкорам Хиромон Бақозода бо таҳлилгарони дохиливу хориҷӣ суҳбат кард ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Хиромон, коршиносон дар бораи ҳадафҳои сафари Путин ба Душанбе чӣ мегӯянд? аксар матбуоти ғарбӣ ва ҳам коршиносон ин нуктаро таъкид карданд ки ин аввалин сафари хориҷии раҳбари Русия баъди шурӯъи ҷанг дар Украина мебошад. Мумкин аст ин мавзӯи ҷанги бедалел ки Тоҷикистон ошкоро мавқеи расмиашро дар бораи он нагуфтааст баҳс шавад. Дар робита бо мавзӯи Афғонистон ва Тоҷикистон 1400 километр сарҳад доранд ва таҳлилгарон мегӯянд ин навбат ҳам амният дар марзҳо масъалаи калидии суҳбатҳо мешавад. аз замони бозгашти Толибон ба қудрат ки Тоҷикистон мисли дигар кишварҳо онро эътироф накардааст, тахминан 1 сол пур мешавад Русия бо Толибон робита барқарор кардааст ва мавқеи Душанбе ки ин гурӯҳро қабул надорад барои Кремлин чандон муносиб нест. таҳлилгари низомӣ Александр Храмчихин масалан мегӯяд бо ҳадафи пешгирӣ аз эҳтимоли доғ шудани вазъ дар қаламраҳои дигари мавриди назари Русия, Путин шояд аз мақомоти Тоҷикистон тақозо бикунад ки бо Толибон забон ёбанд. Ташаккур. Хиромон, то куҷо мавзӯи Украина ҳам метавонад дар ин гуфтугӯҳо матраҳ шавад? ба қавли ҳамсӯҳбатони мо шояд барои матбуот на ҳама ҷузъиёти гуфтугӯҳо дар Душанбе маълум шавад, вале дар пасманзари изҳороти ахири раҳбари Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев ки ёд дошта бошед гуфт истиқлолияти минтақаҳои ҷудоиталаби Украиниро эътироф намекунад, нуктаи умумие ки имрӯз садо медиҳад ин талоши Путин барои тақвияти шарикӣ бо кишварҳои Осиёи марказӣ хоҳад буд. албатта баъзе ҳамсӯҳбатони дигари мо изҳороти Тоқаевро як бозӣ ҳам меномад, вале ба андешаи дигарон эҳтимолан Путин аз Душанбе мавзеъгирии рӯшан ва ҳимояткунандаро тақозо кунад. тақвияти ҳамкориҳои иқтисодӣ дар пайи таҳримҳои ғарбӣ ва реэкспорт аз ҳадафҳои дигари сафар гуфта мешавад. аз Тоҷикистон масалан афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ, маҳсулоти насоҷӣ мисли матоъҳои пахтагӣ, пахтаи хому алюминӣ тақозо шуда метавонад. соли гузашта ёдовар мешавем аз Русия ба Тоҷикистон дар ҳаҷми беш аз $1 миллиард маҳсулот ворид шудааст ва эҳтимолан имсол ин омор афзоиш ёбад. вале хосту мавқеи ҳукумати Тоҷикистон то куҷо бо ин барномаҳо мувофиқ хоҳад омад? Хиромон, таҳлилгарони ғарбӣ таъкид мекунанд ки ҳифзи равобити хуб бо Путин ва замонати амнияти марзҳо ба Тоҷикистон хеле муҳим аст ва дар ин росто дурнамои интиқоли қудрат ба писари президент Рустами Эмомалӣ чун ҳадафи калидӣ ёд мешавад. маълум нест ки то куҷо ин масъала ҳам дар сафари Душанбе матраҳ мешавад, вале маълум аст ки дар сафари Путин ба Душанбе ки дар 3 соли охир бори аввал сурат мегирад, суҳбатҳо аз доду гирифтҳои муайяни сиёсӣ ҳам хоҳад рафт. ташаккури зиёд. Хиромон Бақозода буд ҳамкори мо бо назари таҳлилгарон доир ба сафари Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия ба Душанбе.